ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмура азиз, имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбебозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. Дар ин видео навор кардем буқачаҳо. Буқо барои бастан, буқои калони фарбе савдошидагишу вақти савдо ҳамаш ҳаст. Моли майда навор кардагем, барачаҳо, қушхоро, така, бузғола ҳамаша навор кардем. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. фикри худтона дар комментария гузоред. савдо шед наи буқача 4700 сомонӣ савдо шед. буқачаро пародаш шурӯъ аст. буқачаи яксола мегӯяд соҳиб 4700 сомонӣ савдо шед. ҳозир сумша ҳисоб мекунам. 4500 буқача 3800 сомонӣ бозор карда иста, ҳозираш то додагиш нест. ана буқача панҷини мазор нархаш савдо мешавад. 46 бозор карда иста, 4600 сомонӣ бозор карда иста, ҳозираш то додагиш нест. буқачаи сӯза иншоалло. 38 дета буқача 3800 сомонӣ савдо мешавад. бо 6200 6300 бозор карда иста, ҳозираш то додагиш нест. буқачаи ёш я буқачаи дига пародаш рус вид шамсозай 4500 нархаш савдо мешавад. бозор баландиш 3950 сомон кадагиай, ҳозираш то додагиш нест. бозӣ мекунем пародаш сӯзай. на буқачаҳо 3500 дета буқачаи савдо мешаванд. бо муомила доранд. 2800 сомонӣ баландиш бозор пурсида иста. буқачаи ояндадор монанд. панҷини мазор мега нарша савдо мешавад. саҳари 4850 сомонӣ кадагиай, додагиш нест. ҳозир чанд када истанд? он нархта дига набаромада. адата гуноҷино барои мол кардан майдаи бад нест. ду 2500 сомонӣ ҳар ду шаб 5000 бозор карда иста, ҳозираш то додагиш нест. буқаи карпат, буқа барои бастан 8500 нархаш савдо мешавад. 7200 сум бозор карда иста. буқаи акаи шералӣ монанд. ира чанд кадан? 5300 када иста ира. шам буқаи средний сӯза пародаша бинем, ёнуш дароз, стуғуну ғавз, иншолло оянда дорай. баишу вообще девунай. 53 иша када иста, 72 вайша. на буқа барои бастан 8000 савдо мешавад. 72 бозор карда иста, ҳозираш то додагиш нест. хай бобои оҷӣ буқачаҳои средниро 6та буқача 5000 5000 гуфта истодагианд, бо савдо мешаванд. бозор чанди пурсида иста? 4700 пеша 4700 пурсида иста. 4700 4000 ровно майдоша бо нигоҳ карда
пародаш 4000 то 4700. 6 та бухача. Бухачаи алафурам. Savdo shidesta datta buqacha 11000 na yaktisha na deymish 11000 o'zi savdo doran qarda istan xullas dodagish nesta o'zi rashta tashokash doran datta buqacha ram na isha 3000 qarda istan o'zi bo mefahme 3000 i khel buqara 3000 dana metiya o'zi ani ne نه بخاطر در حقیقت 3000 بوده است. اوزی 3000 سومون خریدار نرخ کرده است. صاحبش 3100 میگه. با اینده 100 سومونی موندگی سودا پختگی نیست. منم بقره بینم. بقره برای باستان. زوتا بینم. زوتا. 10000 میگه سودا میشوه بزرگ چند کدگیش نگفت راستی گفت صاحبش نخواست گفتن 10000 گفته سوداگی سودا میشوه همی در اطراف 7.5 تا 8 کرده است میگه آدمو bozordan 500 so'm ziyod chiqaman bilasiz. Tasodif. Savdo ishlasam na buqa baroy bastan 8000 kadestam mira o'zirashda dodagish neys 8000 so'monida Oldinga dayamasın. Tayyorlar. Ha, otazlar amal. Bir mashina yapsam. Bunday olib savdo ishlasda datta buqa inay buqash yaktash kalonay kalonisha inay deymish mana har disham farbi hay 23500 so'moni har disha yak joya sahar kadagan dodagish neys hozir u qanar nakadesta o'zirashda Babacanım YouTube'ga qo'yasizmi? Babacanım. nay bacha nigah kadagan Oyun bakalım. so'yib buqam dast savdo shilestay chorta buqa 41000 so'moni har chorsha yak joya kadestay o'zirashda dodagish neys 43 mega joy pulgirisha sohibish 41000 so'moni har chorsha yak joya kardestay Bayn 2000 so'moni hast. Savdo puxtagi neys o'zirashda. Yaki az kalontarin, xushro'tarin bixoyi bozor. Bozori hamiruza. 18000 narxish savdo meshava. Tarozu mondagi neys, kilosh aniq neystay. Bozor chankadagi sham aniq naguft. Buqai kaloni farbe. Sasutda bu temega oda. Nechun? 14,5. Kalontarin buqai bozor. 16000 mega narxa savdo meshava bozor 14000 karda istay hozirashda dodagish neys. Be tarozu 14000 Buqai kaloni farbe yaki az kalontarin buqai bozor 18000 budas narxish savdo meshava 15 takadan 15000 живой вес чанди пурсидам живой вес 29 сомони живой вес пурсида иста 15000 кардан срубши кило чанка буда 500 меброя да бак мондаги несте на тақрибан 500 кило тавзу мондаги несте кило баркаш 30 сомони ай
Üstüne huzur kılsın. Bismillah. Huzur kalasın. На калониш 1000 иш 1100 сомонӣ савдо мешавад. Бозор калониш 1200 1300 карда иста, иша 950 900 1000 сум карда иста. Ҳозирашда додагиш нест. Ана барачое ки нав айшиж доштагиян алахор 800 сомонӣ савдо мешавад. Бозорам ҳар чӣ карда иста, аниша нагурчанд карда биша. Барачои калон алахор 1100 сум 1200 суми савдо мешавад. Бозорам 300 сум кам 200 сум кам 150 сум кам ай нархи гуфтагиш карда иста. 1900 нархи тако 700 сума 1900 иш 1000 сума иш 900 сум нон така ардаш Это такой неш модабуз мана се 700 сомония савдо мешавад. Бозорам ҳар чӣ карда иста. барача савдо шуда иста қушхор 1190 сомони ҳозир савдо доранд, додагиш нест. 1190 барои чивалан 700 сомони якташ мода буда, сеташ қушхор 700 сомонияи савдо мешавад. бозорам ҳар чӣ карда иста. Mana барачои оптум 800 сум 850 сомониам савдо мешавад. бозорам ҳар чӣ карда иста. 200 сум поён 850 сум поён 100 сум поён 250 сум поён ай нархи гуфтагиш. Mana дутта қушхорча савдо шудааст. баррай фарби хушрӯ 1425 сомони харидагия. И як принцип қатира омадагия харидагия барои ҳамин камтар қиматтар. Агани 1350 гирифта мешид ҳам қора.